ҳавои румӣ барои фарзандоне ки модарошона беҳурматӣ мекунанд итрек барои ҳамво бахшида мешавад. аз модар пурсиданд: қиматтарин ва азизтарин ту кист? посух дод, гуфт: фарзандону шавҳарам. аз бузургон пурсиданд, гуфтанд: қиматтарин ва волотарин шахс барои ту кист? гуфт: модар. модар ягонаи модар зеби хонами ҳам падара ҳам модара ҳам хоҳару бародарми мато қадмондум нигоҳ накардам май барад рафтум баъди сартум фаҳмидам ки ёхи ма як касофатам дар қайди ҳаёт пасартон надод мезадам гапи худам ақай гуфта гапотона рад мекардам сумбате надоштед неки мекофтед миёфтед миёмадам шав хонане ки мара интизоре соат сеай бедорен дод мезадам хоб мерафтам то саҳара дар фикри бачаи калонам шидам нагрифтам адиянаски сум миёфтам кайфу сафо худам дамасти ҷурама дӯст мегуфтам шумора душмани худам фурӯхтагаму ҷурае ки мегуфтам дӯсти худам бачанқае бихонам зора кунам миам кама ило дабиш боше ку чами қашмада васай кудаки мепишонди либосои гармакай бачи хелқати бозӣ мекарди шабрӯз хоб нарафта либос барои худоди аввал маро ма мегирифти худи шаву бишнахо аввал мара мехӯронди чӣ хел ҳаёт бурорум бу рӯзҳои гузаштара баъди сартум фаҳмидам саври шавада хотира моҳи дарма мебумоча хизматома казеса зад зулам бизгара қирбиштади қирдонеса ятимора медидум механдидум ама ҳолшум ҳозир аждама ятимум гӯшу гӯшум парешон як бор дар хобум бидуру биё пешим бочаҷон биги сармасила кана бугу мара бачаҷон иё чаи бармону орзуота қади бурди ба ҷоиё чаме худо кош мара мебурди намедидум мекагама дардои беочагира дардои дарман карда дили сағир бачара ҳайфи мавони фарзанд